Ассалому алейкум духтарако, сазед назарин саломати хубай духтарако. Имрӯз пеши Нисо омадагем. Ҳами қадар бораи новинка овардаи хушрӯ халатои фасон нархошон аз 150 сомон сар мешава. Доставка доран ҳозима пура суроғашона мефаҳмонам. Ин агар хоҳем доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза. Инами ряди ростаки то охира биёен духтаро, инами даҳум магазин мешава. Марамат беҳад буракои хушрӯвардагай. Аввал айдвойкош сар кунем, нигоҳ куненда. Ина ё бурукошон качан 150 сомон. Ира бинед чӣ бамбука ки хушрӯай. 150 сомон ғавсакак размеро ҳастай. Ина бо дига цветошам ҳаст. Мана дидем чӣ хара цветкои хушрӯ дора. 150 сомони шута мепӯшен бамбуки фасонакай. Баъд халатои фасоновардагиай. Ози халатошам дар рафти навор нишон метем. И чанд сомай? 150 и хлыш тукай? Бурукаш кати расветкаш киҷадай? Я расветкаш мондай духтаро нигоҳ кунен. Ин ишам 150 сомонай. Чихе фасонча кардаган. Марамат бурукаш кати 150 сомон. Дар бораи размерош бо метонен хича пурсен духтаро. Ана баъд ина намудо ё ғавсакана. И бо дигай материалаш королевский велюрай друнуш бо хели ғавсак. Нархшон чандай? 250. Ана инош бурукошон катия духтаро нигоҳ кунен чанд цвет дора размеро ҳаст. 250 сомони беҳад фасон. Ана барои арусако духтаро ин хеле ваяко овардаи халатои фасон. Иам материалш аҷоиботай. Ҳам ғавса ира бинен бо начосик дорад руш. Ҳам сангчоша бинен арсода хушрӯ. Ё чандай? Ё 200 сомон духтаро. Марамат ягонша даста данишон таям ёра. Ина духтаро 200 сомонай бинен чихе фасончай бурукшкати сангчадор материалаш аҷоиб хушрӯ. Размерош ҳастай. Дохилаш мо хеле начос дора. Аҷоиб фасон. Марамат метавонен дархост кунен. Даррав доставкатон мекунанд ё ки биёен. Ёш чандиян? 200 сомия? Ишам? Ина ёша бинен духтаро ёшам хушрӯча. 200 сомон. Мана сангча дорак дарунаш немхали начос дора. Материалш хушрӯ шута мепӯшен ҳичи намеша. Ёша нишон додем 150 сомони. Ина қисми поён даям ҳастай халато ёям 200 сомия. Ина ино ҳамаш 200 сомони. Диден чихе халатои хушрӯ дора. Нисо ина бинен чанд цветош ҳастай. Бинависен бо шумода мефаҳмона. Ина иш чанд сомай? Ишам 200 сомон. Ина 200 сомон. Ози бо болопӯшои дигар хел дорад. Болопӯшошам нишон метем, нархошам мефаҳмонем. Духтаро нигоҳ кунед чихе болопӯшои фасони вилвет омада. Ира бинен оригиналош. Мана материалаш микровилветай. Чанд та расветка дора. Нархошон 180 сомон. Ина размеро ҳаст. Бинависен, ма рақамошо мемонам дар рӯи экран. Нависен бо маълумоти бештара аз худаш пайдо мекунен духтаро. Хушрӯгиша бинен. Ишаишта фасон чанд та цвет дора. Ана баъд коженка. Ина кожаниай духтаро. Нигоҳ кунен капшондор. Материалш фасон. Худаш қадш хе дароза ё? То замина дарози хушрӯ. Нархш 300 сомон. Блески ра бинен чихе хушрӯай. Мана 300 сомон. Беҳад фасончаяй. Ана баъд инай болопӯши вилвет астай. Мехдор. Ё чанд пулан? Ино 200 сомон. Ана и чанд пулай? Иш 250? Мана ина намуд хушрӯа. Стилои туркӣ кати духтаро нигоҳ кунен 250 сомон. Материалш аҷоиботай. Мана касе ки гира бурд мекунад духтаро ҳичи намешава. Мана марамат бинависен бо суратон мепартоянд. Ана инчунин духтарако жимпирои инам хеле вай алпак ҳастай. Нигоҳ кунен ин материала бинен хушрӯгиша ғавси хушрӯай материал. Мана безрукавкош чанд сомиян ино? 300 сомони. Мана қатча бинен дароза каки фасонакай. Марамат каседа дар корай духтарако бинависен суратоша мепартоя интихоб кунен даррав доставкатон мекунанд. Баъд кожинкои хушрӯвардагиай ира бинен. И чанд пулай? 300 сомон. Бо дарозашам аста? Дарозаш чанд сомай? Дарозаш 350 сомон. Ина дарози то заминша доран 350 сомон. Ана айзону поёнаш боша 300 сомон кожния. Ина беҳад хушрӯчаяй. Ира мехдорак фасонак 350 сомон дарозаш. Ина иш боша 300 сомон. Марама дар бораи размерош бо метонен худашта бинависен рақамош ҳаст дар рӯи экран. Баъд жимпиракои хушрӯ дора. Ина нигоҳ кунен. Ина жимпиро чанд сомай алпако? 300 сомон. Ина 300 сомон жимпира фасониша диден духтаро маъқултон мешава. Ира бинен турецки
турецкий будай бо диден чӣ фасонай ана болобдагиёш чанд сумай 250 сом. 250 сомон ва ё ду тарафа мепӯшӣ ана диден Без рукавка кам меша. 250 сомон ай ва ё меша ҳам без рукавка кунӣ ҳам ду тарафа пӯшӣ 250 сомон материалошон алпакаи хушрӯай ана ё боша 300 сомон иёш ҳам фасон ана барои арӯсаку бо ини хеле ини гиндурако дорам без рукавкагиё ё чанд пулан 150 сом. 150 сомон ини 150 Без рукавка. чакане ира бинен 150 сомони айнаи жимпирако чи Иёш 250 сом. иёш 250 сомон фасонак марҳамат духтаро ира бинен ия материалш хушрӯча буда ина арӯсакода мегиранку ҳам хеле вариантҳои хушрӯ марҳамат бо метавонен ай пеш омада магазини Нисора бинен омада наметонед бинависен худаш доставкатон мекуна иҷода куркагӣ ҳам аста куркагиото чанд тарафа дорам. чанд сми Ё 450 сом. анаҳа курткои ина меоянд Гремоношо пашм дорам. ино курткои ду тарафа ҳами тарафша мешава пӯшӣ ҳами тарафша размеро ҳаст бо мех дора гребоношта мана бинависем бо катиш ҳам суҳбат шавен ина без рукавко чанд сумай Не куртка 250 сом, не без рукавка 180 сом. ина 180 сум без рукавка куркаш 250 сомон хулас вариантҳои беҳад хушрӯву дастрас ина ё двойкаян и қағав сакан духтаро нигоҳ кунед начос дорак ини хеле двойко дора чанд пулян ино 200 сомон диден брукошкатян 200 сомон фасонак ана баъд инаи кожинко чанд сумай ина ино 350 сом. ира бигия бурага мира нишонтиям ира духтаро хушрӯгиша диден чӣ хел фасон ҳам қадрш дароз ҳам фасонак нархошон 350 сомон ина дига цветошам ҳастай цветои хушрӯ доштай бо диден марҳамат биёен айпеш бо тамошо кунен маҳқултон мешава омада наметонед нависен хичон даравакак доставкатон мекунанд ина ё двойкаян қайғавсакай ира бинен духтаро чӣ хел хушрӯ барои ҳами ҳози сезон омадастай ё чанд пулан 300 сомон 250 сомон брукушкатяй ҳичи намешава шута мепӯшен духтаро марҳамат бурд мекунен инаминаму двойка ки гирифтанӣ бошен ишама инаи вилветишам хушрӯ 250 сомон марҳамат духтаро нархошда гап нест беҳтарин нарх кати шумода пешниҳод кардагиян жимпирои дарози фасон доштай Нисо духтаро нигоҳ кунен ина худаш пӯшидагиай сиёша бинен турецкия бофташ сахти хушрӯ нигоҳ кунен 300 сомон турки дига цветошам аст бинависен суратошам мепартоя ана баъд турецкиё ини хеле вай доштай диден гилдорош астай айям дига цветош аст бинависен суратошам мепартоя нархи иш боша 400 сомон иҷода бо ини хел кожинкачо ҳастай без рукавкош аст иноша бо нависен суратошам мепартоя нархшам мефаҳмонатона ба ҳазур интихоб кунед нижни биллиё дора духтаро такпӯшо ай чанд сум сар меша Ай 15 сом сар меша. боло такпӯшо ай 15 сомон сар меша духтаро диден чӣ хел хушрӯ ана ёшчи ай чанд сум сар меша Ай 15 сом 11 сом сар меша. ай 11 сума сар мешта ёш хушрӯ хулас ина бо биёен ай пеш тамошо кунен бороша бинен боварӣ дорум маҳқултон мешава як бор дигар такрор мекунем ҷои Нисо бозори Корвон тарафи Тилло бозор тарафи пажарка духтаро сеюм дарвоза ами то охира биёен ряди ростаки даҳам магазин марҳамат двойкачои фасон духтаро начос доракан баъд қатша бинен айзону поён ая дарозакай брукошон кати марҳамат духтаро нархошон 200 сомон дига цветошам аст бинависен Нисода суратошам мепартоя интихоб кунен доставкатон мекунан агар ки омада натунен омаданӣ бошен биёен бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза духтаро сеюм ряди ростаки сеюм дарвоза ряди ростаки биёен даҳум магазин марҳамат дига цветошам ҳаст духтарако нигоҳ кунен ана инамуд кожинко омадагиай дар ҷои Нисо и размери калона пӯшидагиай френча хушрӯи материалош ранги ам 2000 нархш чанд сумай 550 сомон ина нигоҳ кунен ҳами яки ҳози пӯшидагиай размери 56 айда мана марҳамат ина каседа дар корай метавонед дархост кунен даррав доставкатон мекунанд ё ки биёен ай пеш бинен бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ряди ростаки даҳум магазин ҳам ряди ростакира то охирша биёен ина материалша бинен чӣ хел хушрӯай мана 550 сомон бо бинависен ҳамроҳи худаш ҳам суҳбат шавен размеро ҳаста дига размероям
ҳамаи размеро будай 50 сар میشه ай 50 сар мешавад то ина 56 таракои хушрӯ инамхе кожинкои фасонак омадай дар ҷои нисо аҷоиб хушрӯ нигоҳ кунен фасонай нархаш 350 сомон ина каседа дар корай метавонен доставка мекунанд тона метавонед нависен дар ва как доставкатон кунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза рияди ростакӣ то охирша биёен даҳум магазин нисогӯя нишон метиҳанд ана ҳозир инаи размер инаи вайш дарозиш ира бинен иш ваяй французская длинная то замина дароз нест иш 300 сомон а пушидагиш бошад 350 сомон беҳад варианти хушрӯ анам хеле без рукавкача мепурсанд духтаро нигоҳ кунен дар ҷои нисо омадагиай 150 сомон ам қабо материалакиш хушрӯа ки ғавсак будай 150 сомон марама духтаро омада натонен бинависен хичон дарав доставкатон мекунанд омадани бошен биёен бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза рияди ростакӣ биёен ами то охира биёен рияди ростакира даҳум магазин ҷои нисогӯя нишонтон метиҳанд ира бинен чихел хушрӯча 150 сомоне